18 декабр фан-клуби Равшан беҳтарин мухлисони футболи Тоҷикистон дар соли 2025 эҳтироф шуд ва ҳангоми ҷустуҷӯи навори онҳо як видеои ҷолиберо аз соли 2012 пайдо кардем. Бозии Истиқлол ва Равшан, варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ, майдони хонагии Истиқлол ва нишастгоҳҳо пур аз мухлисони Равшан. ин на бозии тими миллӣ аст ва на лигаи чемпионҳо. ин танҳо бозии чемпионати Тоҷикистон буд ки бо иштироки 17 000 тамошобин доир гардид. Равшани Кулоб бо натиҷаи 2-1 ғолиб омада қаҳрамон шуд. Фарёдҳо, эҳсосот, ишқ мисле ки футбол зиндатар буд. имрӯзо варзишгоҳҳо беҳтаранд, шароити бозӣ беҳтар аст, камераҳо беҳтаранд, аммо он ҳиссиёт, он муҳаббат дигар эҳсос намешавад. имрӯз мухлисонро илтимос карда ба варзишгоҳ даъват мекунанд. баҳона мекунанд ки клубҳо реклама намекунанд, шабакаҳои иҷтимоӣ худро пеш намебаранд. аммо соли 2012 шабакаҳои иҷтимоӣ дар куҷо буданд? одамонро на реклама, балки садои дил ва муҳаббат ба футбол ба варзишгоҳҳо меовард. ва аз ҳама дарднокаш медонед чӣ аст? аз 100 нафаре ки дар комментариҳо шикоят мекунанд ки футболи тоҷик ба пеш намеравад, қариб 70 нафарашон ҳатто ба бозиҳо намераванд, дар ҳоле ки даромад ба варзишгоҳҳо ройгон аст. танбалӣ мекунанд ки ба бозии дастаи маҳаллияшон рафта мухлисӣ кунанд. бале, мушкилот ҳаст, камбудиҳо ҳастанд, шояд сатҳи доварӣ чандон хуб нест, аммо футбол ин танҳо бозингарону клубҳо нестанд. футболро мухлисон зебо мекунанд. агар мухлис набошад, онҳо барои кӣ бозӣ мекунанд? аз ин хотир биёед дар соли 2026 ҳама назди худ як мақсад гузорем. ҳатман ба ҳеҷ чиз нигоҳ накарда ба бозии дастаи маҳаллии худ рафта мухлисӣ кунем ва дар охир мебинем кани ин чӣ натиҷа медиҳад.